ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас ҳасти ҳар сарбаланд хонобод инҷастен. Хуш омадед ба канали Бохтарсиз. Бародарони азиз, мо баҳри шумо 4 ғанаҷини ноз зоидаро навор мекунем, пешкаш мекунем. Бародарони азиз, як тайлака баҳри ҳамин моло дареғ надорем. Моло ҳамаш биғзанд, ҳар чори моло биғзанд, яккимзоанд, беҳад чоч пари хуб доранд. иншоалло ки молои беҳтарин кардме ки харидорӣ кард, иншоалло раҳматам мегӯяд. инами номери яги мо бародарони азиз, тамошо кунем, рақамгузорӣ мекунем, навор мекунем, тамошо кунед. Камтар маълумот дар бораи моло метавем, иншоалло ки мегзарем ба масъалаи нархи навои моло. Моло қарор дорам дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст бародарони азиз. Моло ҳар чоршам сина доранд, биғзишон аниқа гарант шиқатия. анами сирқш ба фикрам ки назар ба ёш пештаре, барое ки гусалаш калон мезанад. ина масъалаи синаашам нишон метавем ҳозир бибинед. чо пари хуб дорад. чӣ ҷадло ина ахшур синаша бинед, сина хубам фуровардаги. ина якам табиҷо менуша ҳама. сина хубам дорад, беҳад масъалаи аҳлишам аҳлака бародарони азиз. кадом тарафе ки биқапияга иншоалло ки мол аҳла ина тарафи қафош меқапем бародарони азиз. бибинед синара, бибинед сина хуб дорад иншоалло. чӯчакои хубам дорад, беҳад аҳлака. моли рақами як мунам бародарони азиз, синаи хуб дорад, аҳлиш аҳлай, хачан гусала тоза кардаги ҳисоби чишам маълуме бародарони азиз. гусалаш калони хушур даст намезанад. куша худои бузург медонад, мумкин ки 7 моҳа гузаштагиам бародарони азиз. ҳамин моло ҳар душам 7 моҳа гузаштагиам, ҳичи набошанд, 7 моҳа ҳастанд. беҳад гусална шикамо фуромадаги, тай шикамо хучонам та маълуме. ина навора тамошо кунед, хушур той шикамошон фуромадагиам ҳар душам. бародарони азиз, ногуфтанам ки моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. ина рақами 1, рақами 2. рақами 1 мо бародарони азиз 11500 муомила дорад. нархҳо нархи дастранд. моло экономични молоанд, калон нестанд. як хоҷагири обод мекардаги молоанд. баъзе молои калонда аввал шуда ҳамин гоҳи майда бо ширте мешаванд. рақами 2 мо бародарони азиз 11000 муомила дорад. хушро тамошо кунед, синав пари хубам дорад, ҳарчо ҳамё синав пари хуб дорад. ина хушро тамошо кунед. 11500 номери 1, 11000 номери 2 бародарони азиз. я пешкаш бачаҷон. масъалаи раҳдаришам бибинем бародарони азиз. синав пари хубам дорад. мол бародарони азиз аҳлай, хеле зананда, шатазан хеле мол нест. шед биёраш, бигардонаш. моли базебам ҳаст, моли ғавса бародарони, бениҳоят моли ғавса. ина раҳаш бигардон. каш. ина бародарони азиз, қафошам тамошо кунед. мол сина дорад ки хубе, ҳамишам беҳад сина кардагиам бародарони азиз. моло синашона фуровардан, молои экономични як хоҷагиро обод мекардаги моланд. иншоалло ки хешро тамошо кунед. моли базебакам ҳаст. бикаш ба. ин масъалаи раҳбаришонро бибинед. аҳлишон да гарм нест бародарони азиз. баҳри ҳамин молои биғз як таи лайка бизане. касоне ки дар канали мо меҳмонанд падилитса кунед бародарони азиз, подписатсия кунед. наворҳои мо баҳри шумо бародарони азиз, шуморам баҳри наворҳои мо як таи лайк кунед. иншоалло ки дастгирии шумо пешрави моай. наворҳои мо ҳамаш баҳри шумо бародарони азиз. касоне ки харидоранд, занг бизананд, харидорӣ кунанд. касе ки мухлиси молай, як тай комментария хуб бинависанд, суханои хуб бинависанд. иншоалло ки дар ҳар ту бо догурам ҳастем. бародарони азиз, ана ҳамин мол ёшак мола дандон парфтагӣ нест, оли гусалаи худаш. фақат айби мол ки камтар харобай, мол бетарбия мондагия. масъалаи хӯрдан ҳамаш дар ҷошай. сортчам сорти хубай. иншоалло ки беҳад моли почабаландаки фасонад. 6 моҳа биғзад. гусалаш дастам мезанад, бемалол лӯбои инсон амита биқапа. иншоалло гусалаша дастам мезанад. масъалаи аҳлиш беҳад аҳлай. немо бе ягон паз, бе ягон чи масъалаи аҳлишам нишон метавем. бародарони азиз, подписчикони беҳад гироми қадр, мо шуморо қадр мекунем. иншоалло ки барое ки аксарияти подписчикони ва бародарони ғариби мусофиранд ҳамин наворҳои моро тамошо менанд. иншоалло мол беҳад молаки почабаланди фасонад.
беҳад моли аҳлам ҳаст, дандон партифтагӣ нест. 11300 сомонӣ нархш, бародарони азиз. нархшам нархи дастрас аст. як ҷоягӣ дам савдо мешаванд. касе дар чи хеле махқула, якта мегирад, дута мегирад, сета мегирад, як ҷоя чорта мегирад, занг бизанед, харидорӣ кунед, бародарони азиз. худо рости мол моли фасона, фақат камтар харобтара ине ки масъалаи хӯрдан бенасиш ҷавобгӯем, бародарони азиз. касе ки ай мол мехӯрад, иншоалло мо кафолат метиҳем барои масъалаи хӯрдан ҳамаш. беҳад аҳлак якина қафошам ки биқапӣ ҷадман ягон чи намегӯяд. масъалаи аҳлиш аҳла молҷон ина як бургахшу тамошо кунед. як таи лайк бизанед, бародарони азиз. ҳатман иншоалло ки дастгирии шумо пешравии кори мо иншоалло мо ҳаракат мекунем, барои шумо наворҳои хуб, немолҳои хуб пешниҳод кунем. мегзарем. ин бародарони азиз мешавад рақами 3. рақами 3 мо анами мола 11300 сомонӣ нархаш. бо як бурга гирдш мегардем, тамошо мекунем. ҳамаша мо бародарони азиз ҳама круг навор мекунем, а як тараф штоқа не. хушру тамошо кунем. мегзарем ҳоз ба рақами 4. подписчикони азиз, анами моли рақами 4 мо ҳай. номаҳал биқарафтагия, бародарони азиз, шикамша фуровардагиай. худо рости соҳиби шамира 7 моҳа гуфт. не ки шояд ки 7 моҳа зоиташ, барои ки бародарам харидорӣ кардагиай. ҳозир масъалаи синаша мо нишон метиҳем. як бикаш пеш. синаш беҳад синаи хуб дорад, чочпари фасони бад дорад. як бургарам хушру тамошо кунед. ин чӣ хел синаи фасон дорад. масъалаи гаштанашам ё шагмола беҳад сина пари хуб дорад. бардам устун бандш як бур синаша нишон метиҳем, қапем масъалаи ҳалиша. подписчикони азиз, мола тамошо кунед. масъалаи чочпаша тамошо кунед. беҳад чочпари хуб дорад. халтаи синаи хубам дорад. ин қафорам тамошо кунед. чӣ хел синаи фасон дорад. синаҳак хушрӯи дорад. аҳлишам аҳлай, бародарон аст. ки моли одама нодида метарса камкам, ки бемалол синаша меқапӣ. ӯ ки як бургара ҳафгарон. подписчикони азизам, 4 море ки мо навор кардем, иншоалло ҳар 4шам моли экономичниан. анами сеташ моли экономични камхрок. иншоалло ки сорти ширтира мебирам, ки сина пари хуб дорад. масъалаи биғизишо ишам 7 моҳа мумкин зоитарам боша, бародарони азиз. беҳад мола ки фасонаи гусалай уна шобара ёше, бародарони азиз. хуштам шукне оли нам шохакоша бироварда камкам. худо ростиам бародаре ки мо харидорӣ кардем, ай ҳамсоям гӯ гирифтам, беҳад очаш гови нағзи варка чанд бор таъкид кард ки агар илоҷ боша амира бар мол кун, не ки бародарони азиз. ман худам худош ки дута гови ҷӯшо дорам, ҳамуш кифоя ай. худо рости мо савдогарем, ҳами моло барои фурӯшанд, мо мехарем мефурӯшем. кадом бародаре худо насиб карда боша, бара мол кунад. рақамои телефон 917 38 98 78. бародарони азиз, дар ин рақамо ватсаби имо ҳаст. моло қарор доранд дар шаҳри бохтар. дар як ҷоягирам фурӯхта мешаванд, дар тоқагирам фурӯхта мешаванд. бародарони азиз, рақами номери 4 мон 11200 сомонӣ муомила доранд. камтараки муомила доранд, бародарони азиз. хеле не ки муомила надошта бошанд, ҳамаш муомила дорад. бо як бургарам такрор шавад, бародарони азиз. рақами 1 мон анами молай 11500. рақами 2 мон 11000. рақами 3 мон бародарони азиз 11300 сомонӣ. рақами 4 мон 11200 сомонӣ. дар як ҷойгирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. занг бизанед, харидорӣ кунед. фикри ақидаҳотонро дар зери комментария бинависед. дар ҳамин охири навор сар ҷамъона як ҷоя, бародарони азиз, дуо мекунем ки парвардигор баракат дар касбу кор, ҳаёти зиндагӣ ҳамамо насиб гардонад. бародарои ғарибу мусофира барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ, тинҷӣ насиб рӯзӣ гардонад. худованд ризқи ҳалол, баракат дар касбу коршон насиб гардонад. дидори падар, модар, фарзандоншонам насиб рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.